забономӯз худия ясаво ҳамин калима савз медори куто ясавол чӣ савол? рӯз чандумай календар табинон хоҳӣ. ҳали числа чӣ мешавад? Садӣ? Дейт. ман рӯз свидания доштам, факт надони фақат хушро нигоҳ мекунам. арӯз чӣ мешавад ба англиси? Арӯз. Дейт. свидания чӣ мешавад? Дейт. хиба мехӯрӣ? ман метавонам. хирмо чӣ мешавад? хирмо чӣ мешавад? Хирмо чӣ мешавад? Дейт. ман фақат як калима медонам, бафтум дейт, ҳози се мамгӯ бафтум дейт мегӯям, Apple мешавад. Дор чӣ мешавад? Дейт, а? фребек менодам ура ба ҳамин англисистон. Дейт. Не, ҳятте дигарам медонам. Wait. вай чиз зад кардан ура ҳама медонам. Wait вазн намедонам. Overweight медонам. Ты я ҳазами swarthy фаҳмидӣ? Чӣ мешавад киш? биёвуш муаллими ку Swarthy. Илҳом! гуфтум ку намедонам. забономӯз